баъзан як нидо туро аз ҳақиқате дур мекунад. зулола поён фаро! чӣ мегуфта бошад ин зан? духтарам, ман бояд як чизро ба ту гӯям. баъзе сирҳо ҳама вақт гуфта намешаванд. пеш аз ту як арӯси дигар беҳтараш фаромӯш кун. духтарам, хӯрокро зиёдтар пас. гӯё дар ин хона касе дигар ҳам зиндагӣ мекард. ӯ кӯшиш кард фаромӯш кунад, аммо дилаш гувоҳӣ медод ки чиза нодуруст аст. чаро Анвар ҳар шаб аз хона баромода ғайб мезанад? бозе дарҳое ки дар паси он ҳақиқат пинҳон аст баста мешаванд. инҳо аз кӣ бошад? ҳақиқат як рӯз не як рӯз ошкор мешавад. омадӣ шоҳи ман? омадам гулиҷон. инҷо чӣ гап бошад? дили шикаста аз ҳақиқат метарсад. келинҷон, чӣ шуд? сарам дард мекунад. шояд ҳомила бошӣ? агар ин хиёнат бошад, пас он зан кист? агар мехоҳад фаҳмад ки дар пушти ин дар кист, подписатса кунад, лайк монад ва дар комментария давом нависад.